қассоб аз ин кораш хеле шод буд ва ногаҳон дид ки марди фақир аз мағоза берун шуду ба сӯяш давон шуд. қассоб дигар ҳолаш бад шуд ва ба худ мегуфт: вой бар ҳоли ман, акнун ман табоҳ шудам. То имрӯз аз тарозу назада будам ва имрӯз нафсам ғолиб омаду аз тарозу задам. ин марди фақир меояду ҷангу ҷанҷол мекунад, қадру эҳтироми ман, ҳурмати ман дар назди мардум медиҳа паст мешавад. ва дар бораи як қиссае нақл мекунем ки қиссаи марди қассоб ва марди фақире буд. умедворам ки ин қисса бар шумо маъқул мешавад. пас дар зери навор лайк монед то ки дигарҳо ҳам огоҳ бошанд. замоне мега як қассоб кор мекард. ба назди қассоб як одаме хеле фақир омад ва гуфт: бародар, зиёд мехостам ба иди қурбон гӯсфандеро забт кунам, яъне қурбонӣ диҳам, аммо шароит надорам ва барои ҳамин мехоҳам ки 5 кило гӯшти гӯсфанд гирам, то ки як зиёфати майдаҳаке барои мардум кунам. қассоб хуб гуфту ба фикр фурӯ рафт. гуфт: ҳозир ба тани гӯштҳо агар устухонҳоро гузорам, намешавад. мефаҳмад ки ноодамӣ карда истодам. агар устухонҳои зиёдтару гӯшташро низ кам диҳам, дар ин ҳолат ҳам мефаҳмад. хубаш аз болои гӯшт кам карда фоида гирам. охир тӯли 10 сол мешавад ки қассоб ҳастам, аммо ҳеҷ яки манду намешавад. хубаш гӯштро камтар медиҳам гуфта ба ин қарор омад. ин марди фақир мехост 5 кило гӯшт гирад. қассоб барояш 4.5 кило гӯшт дод. ин марди фақире ки гӯшт мегирифт, марди фақир буд, дилсоҳ буд, поквиҷдон буд ва ба килои тарозу аҳамият намедод. қассоб 4.5 кило гӯштро хуб печонда ба дасти марди фақир дароз кард. ин мард гӯштро гирифта ба дукони хӯрокворие ки аз роҳ ӯ тараф буд равон шуд. додани пулро тамоман фаромӯш карда буд. марди фақир фикр кард: 1/2 кило гӯшт ба фоидаи ман шуд. агар ҳамин корро давом диҳам, ба зудӣ ман соҳиби молу мулки зиёд хоҳам шуд. ба марди фақире ки ба ӯ мағоза рафта буд, ин марди қассоб ба ӯ менигарист. марди фақир дохили мағоза шуд. аз байн муддате нагузашт ки ин марди фақир аз мағозаи хӯрокворӣ баромаду давон ба сӯи қассоб шуд. қассоб дар ҳаяҷон фурӯ рафт ва ба худ мегуфт: то имрӯз аз тарозу нагирифта будам. имрӯз ки нафсам ғолиб омад, акнун табоҳ шудам. шояд ин гӯштро ба тарозуи мағозаи хӯрокворӣ вазнашро дидааст. акнун ман шарманда мешавам. дигар аҳли деҳат чӣ гуна манро назар мекунад? қадру қимат, ҳурмату эҳтироми ман дар назди мардуми аҳли деҳа чӣ мешавад? паст мешавад. агар ин ҷангу ҷанҷол карда гӯяд ки гӯштро кам додӣ, дигар ман ҳеҷ инсоне дар ин деҳа нестам. ҳамин тавр аз кори кардааш пушаймон буд. бо наздик шудани ин мард қассобро ларза фаро мегирифт. баҳонаҳо меҷуст барои кори кардааш ва 1/2 кило гӯшт тайёр кард, то ки шарманда нагардад. марди фақир наздик шид ва ба қассоб: бародар, гуфта буд ки дар ин ҳолат қассоб бошад зуд сухани ин мардро бурида: бародар, вақте ман дар тарозу гӯштро мекашидам, мепечондам, ногаҳон миқдори гӯшт ба замин афтодааст. инро гиред. гуфта буд ки марди фақир гуфт: не, ман барои ӯ наёмадам. додани пули гӯшт аз ёдам баромадааст. манро мебахшед. ҳаминро диҳам гуфта омадам. ҳалол бошад, боз хубтар аст гуфта, марди фақир аз назди марди қассоб дур шуд. қассоб пас аз шунидани ин суханҳо ба худ мегуфт: парвардигоро, ту шоҳид ҳастӣ. ин мард чӣ хел марди дилсофу поквиҷдон будааст. ман ғуломи нафсам гаштам. аммо ту шоҳид бош, аз имрӯз иборат дигар ҳеҷ бор ва ҳеҷ гоҳ ин корамро такрор намекунам. дӯстони азиз, ҳиссае аз ин қисса чист? қисса ҳаминро бар шумо далолат медиҳад ки бояд ҳар инсоне ки савдогар ҳаст, аян ӯ шахсиятҳое ки аз тарозу мезанед, аз худо битарсед, зеро аз ҳар кору амалу нияти шумо худованди мутаол вобаста ҳаст. имрӯз бисёр мешунавем, дар бисёр бозорҳо, дар бисёр ҳолат мардумро фиреб медиҳед ба хотири як дирҳам, ба хотири як сомон. аммо фаромӯш накунед ки рӯзи қиёмат худованди мутаол аз ин кори кардаи шумо посух хоҳад гирифт ва аз мезоне ки номаи амалҳои мо ва айнан корҳои хубу корҳои бади мо дар тарозу монда мешавад. албатта корҳои бади мо зиёд мешаваду корҳои хуби моро кам мекунад. пас имрӯзро не, балки
آخرت را و روز قیامت را فکر کنیم. خداوند متعال از همه شما